фарангиз ба шогирдонаш нозукиҳои балетро меомӯзонад. ӯ аз камтарин нафаронест ки дар ҷомеаи суннатӣ ба духтарон рақси балет дарс медиҳад. балет интихоби худи Фарангиз набуд, аммо ҳоло ӯ аз касбаш розӣ аст. ман зиёд дар бораи кӯдакиам ёд надорам, аммо модарам мегуфт ки балетро дӯст медоштӣ ва кӯшиш мекард ки ман дар хориҷа ин санъатро омӯзам. ҳоло аз модарам миннат дорам. корам хеле писандам аст. аз он ҳаловати зиёд мегирам. танҳо ҳоло дарк карда истодам ки чӣ гуна касбро интихоб кардам ва чӣ гуна бояд муносибат кунам. Работа тоже очень нравится. Получаю от нее огромное удовольствие. Фарангиз пас аз 8 соли таҳсил дар Русия ба Тоҷикистон баргашт ва давоми 10 сол боз дар театри Академияи опера ва балети Тоҷикистон фаъолият дорад. мегӯяд оғози кор барояш душвор буд, зеро на ҳама ин ҳунари ӯро хуб қабул карданд. Когда я в 2011 году приехала, было сложновато. солҳои 2011 вақте ки нав ба Тоҷикистон омадам ва аз рӯи тахассус корро сар кардам, душвор буд. зеро назари мардум ба ин санъат тамоман дигар буд. албатта танқид мекарданд ва пасзанӣ ҳам буд, аммо баъд аз кор ва аз ҷониби нафарони бегона ин чизҳо мешуданд. ҳоло бояд бигӯям ки дигар ин чизҳо бароям зиёд муҳим нест, зеро танҳо ман чӣ гуна муҳим будани касбамро медонам. Насколько эта профессия серьезна. баъд аз 1 соат Фарангиз дар нақши Шоҳдухтар бо намоишномаи мақоми ишқ рӯи саҳна мебарояд. дар ҳаяҷон аст, аммо ин ки бинандаҳо ӯро интизоранд, Фарангизро дилгарм мекунад. ба қавли ин ҳунарманд, ҳоло назари ҷомеа ба балет то ҷое тағйир ёфтааст. Полный зрительный зал. тамошобинон ҳоло зиёданд ва модарон ҳам ҳоло мехоҳанд ки кӯдаконашон ин санъатро омӯзанд. тамошобинон баъд аз саҳна наздам омада мегӯянд ки мехоҳанд консертҳо бештар шаванд. Твердит об обратном. рушди балет дар Тоҷикистон ба солҳои 1960-1990 рост меояд. ин санъатро ҷуфти маъруфи балет Малика Собирова ва Музаффар Бурҳонов ба арсаи ҷаҳонӣ шоҳратёр карданд. новобаста ба он ки дар ҷомеаи Тоҷикистон рӯҳияи ба тоҷикон бегуна будани балет ҳанӯз ҳам вуҷуд дорад, вале Фарангиз мехоҳад ки ин навъи ҳунар рушд ёбад.